салом духтаро, ҳама каса хуш омаден ба канали мо. Ман ҳозир барои субҳона мехоҳам ширбиринҷ тайёр кунам. Барои ин ман 1 стакан биринҷ, ним стакан об гирифтам, ҳамаша омехта мекунам то обш қоқ шида намекобем ша. Обш ки қоқ шид, шира ҳамроҳ мекунем. Иҷа ман 1 стакан биринҷда 1,5 литр шир меандозам. Шира ҳамроҳ ки кардем, омехта мекунем ки тагиш начаспа. Мемонем то ҷӯш омадани шира. Шир ки ҷӯш омад, аловша паст мекунем. Аввал алови баланда мемонем ки ҷӯш биёя. Ина шир ҷӯш омад, акн бо мекобем, не гирдиш будаги қаймоқоша мегирем. Баъд аловша паст мекунем, мемонем тайёр шава. 25-30 дақиқа мемонем ки ширбиринҷимон буҷӯша алови паста. Ина ҷӯшид, тайёр шид ширбиринҷ. Акун байнашда сливочное масло андохтам. Касе мехоҳа андоза, касе ки маъқул нест метавона наандоза. Вақти пухтанашда намаку шакарам камтарак андохтем. И тарзи тайёр намудани ширбиринҷа ман аёчаҷоном ёд гирифтагиам. Хеле ба ман маъқулаям хали ширбиринҷ. Раҳмати калон ба очаҷоном ки мада ёд додан. Касе ки ҳозир хӯрда истодаи иштиҳои том, модам иштиҳои том. Мо ҳозир оилавӣ раҳ баромадем, мехоҳем сафедара равем, барое ки кӯдако барфа хеле ёд кардан. Чӣ хеле ки хидмон ҳама медона барф нест хидмода намебора. Ами камтаракам ки борид бо об мешава. Барои ҳамин барои кӯдако хостем сафедара равем. Ҳозир ҳама каса оилавӣ ба сафедара рафтестем. иншоаллоҳ ки давуҷа кӯдако барфбозӣ мекунанд, ай барф сер мешаванд ва боз иншоаллоҳ ки ба хона бармегардем. мо ҳозир барои гирифтани карта рафтесем. Эҷода карта мегирӣ, картада баланс пур мекунӣ, баъд через ҳамо метавонӣ ки канатная дорога кати равӣ, лыжа кунӣ, самокат и дигар чизҳо. Ҳозир мо рафтесем касса ки аюҷа карта гирем.
این خیلی که دیدین دخترای جا خیلی برفی زیاده هوا شمام خیلی خنکای озер мо уже соат қариб 5 шиде саиҷа омадем дери баъд баромадем мо хоб беҳад ҳаво хунукай хай кӯдако озер 8 хурсандан қа барфа дидиян чанд сол буд мо хеле барфа надида будем солҳои охир ами душанбе худмуда барф тамоман бигем намебора вай солам як борида буд бо мо набудем надида будем барфа кӯдако надида будан ҳавайда озир хурсандам инеҷа медроем инеҷада аренда метиҳан коляска эҷада лыжа ҳама чизое ки барои катоку барои дигар чизоай аренда мегирӣ хоб инеҷа кассай озиҷа мо карта мегирему баъд иншоалло ки мерем канатная дорога ина карта гирифтем намхалая карта Biraz da girişten мо ҳозир дар баландии 2590 метр қарор дорем духтаро ҷа беҳад хунукай шамолай хел хунукие ки нами сёмка кардесам дастом ях кардан дам бадан перчатки мепӯшам бо ба перчатки намешава камераи пешу қафо карда бо мекашӣ ина 2590 метр
мхелхнур. Шида кому мефурем ки тамоман истода намешавад ҷадоди худоро ҳами хелхни кияе ки шох мешава одам. Барои ҳамин баъса якумо мефурем бо поён барфакуя бинем. Иё ебинем бо да ҳами хни ки чӣ кор дорад. Ях кадесам бо нигоҳ. Бё. Рафтем. Веда рафтем. Тие дасти ман. Помешнем давай. Бьё ендага чӣ? Сигнал додесан ки вақт уже тамом шудесай. Обратно ҳамон бишинем бо поён хӯя мегам. Намоям мерем мешинем. Дрини бо гармакай бо шамолу хнати нест маҳкам мешавад. И кабинка бо гармакай. Бо чӣ мегӯяд? Бо чӣ мегӯяд? No smoking. No smoking. No smoking yine iş falan bizde. Çıkıyor bir falan. Ana собачка еби. Чойхона даромадем. Намозамона хонему баъд ягон чи бихӯрем гуфта. Хали чойхонаки уютненький. Фатир шӯрбо заказ кардем. Фатир шӯрбои бамаззаҳак дар табақ овардам. Кӯдако боша қурутов заказ кардам. Қурутови ба зағир. Ман зағира наметавонам хӯрда, хай кӯдако мехӯранд. И майдачаам боша картошка фри. Инҷа шавҳарам намоз хонди се асра. Ман хондам, кӯдако хондан, акӯ шавҳарам мехонад. Инҷа да одама иштиёш меомада, нигоҳ кунем чӣ хел кӯдако хӯрдесанд. Ҳавои тоза иштиёи одама мебиёрад. Аку шашлика овардан, ози шашлика ки хӯрдем, тез шомом намехонем. Раҳ мебурем ки берун уже турикай.
ташаккури зиёд духтуро ки бо як рӯзи дига ҳамроҳи мо буден, видео то охира тамошо карден. Видео агар маъқул шудагӣ бошад дастгирӣ кардана фаромӯш накунен, лайк гузорен, комментария нависен. То видеоҳои оянда хуш бошед.